сар аз соли 2009 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон иди меҳргон дар тамоми гӯшаю канори мамлакат бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил карда мешавад ва ин ҷашн ҳамчун иди кӯҳантарини мардуми орионажод буда гузаштагонамон онро ҳамчун ситоишу ниёиши меҳр ва рамзи аҳду паймон ба дӯстиву муҳаббати оини меҳрпарастӣ таъбир карданд. меҳргон иди ҷамъоварӣ ҳосил иди фаровонӣ шодию нишод дӯстиву рафоқат ваҳдату ягонагӣ ва меҳру садоқат буда бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дубора эҳё шуду дар даҳаи дуюми моҳи октябр ҳамасола таҷлил мешавад. имсол иди меҳргон бо шаклу шеваи дигар таҷлил шуд. иди себу ангур фестивали замбурпарварон, намоишфурӯши асал фестивали оши палов ва намоишфурӯши шоливу биринҷ низ дар заминаи иди меҳргон таҷлил карда шуд ки ба он шукӯҳу шаомати хоса бахшед. макони баргузории тадбири мазкур боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи абулқосим фирдавсӣ буда дар рафти он муовини сарвазири мамлакат сулаймон зиёзода, роҳбарони кумитаву идораҳо, намояндагони корпусҳои дипломатии муқими тоҷикистон, кишоварзони шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. ҳозирин аз гӯшаҳои алоҳидаи ҷашнгоҳ ки анвои гуногуни маҳсулотҳои ғизоӣ аз ҷумла меваю сабзавот, ғалладонагиҳо, намунаи таомҳои миллӣ, нону кулчаққандҳои кадбонуҳои моҳири кишвар, гулдӯзӣ, чӯбтарошӣ ва амсоли инҳоро ташкил медод, дидан карда ба маҳорати воло ва истифодаи мақсадноки замин ба хоҷагидорон изҳори сипос намуданд. иттилоъ дода шуд ки имсол бо мақсади таъмини бозори истеъмолии кишвар бо маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ дар масоҳати беш аз 861 000 гектар зироатҳои кишоварзӣ киш карда шуд ки деҳқонон ҳосили дилхоҳ ба даст оварда дар таъмини амнияти узуқавории кишвар ҳиссаи муносиб гузоштанд. ҳамчунин дар давраи ҳисоботӣ 23949 тонна аз кишти асосӣ ва 16789 тонна аз кишти такрорӣ шолӣ истеҳсол шудааст ки ҷамъоварии он бо маром идома дорад. мевагиҳои ҷамъоваришуда 614820 тоннаро ташкил медиҳад ки аз он себ 149613 тонна ва ангур 196294 тоннаро ташкил медиҳад ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта рӯ ба афзоиш дорад. ноҳияи нуробод дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба намоиш маҳсулотҳои дастранҷи худро пешкаши сокинони ҷумҳурӣ гардонида истодаанд. ноҳияи нуробод ки ноҳияи аграрӣ буда дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон деҳқонони ноҳияи нуробод саргарми кор буда дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ имсол дар майдони 724 гектар картошка киш карда шуд ки ҳосили кишти картошка бениҳоят нисбат ба солҳои пешин хуб мебошад. аз ҳар як гектар дар баъзе минтақаҳо 500-550 сенер картошка деҳқонон ба даст овардаанд. мо кӯшиш мекунем деҳқонони ноҳияи нуробод ки баҳри таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми арзандаи худро гузорем. гӯшаи дигари майдони ҷашнгоҳро намоиши техникави мошинолоти соҳавӣ ташкил медод. дар ин ҷо насли нави техникаҳои корӣ ки бо дастгирии корхонаи воҳиди давлатии тоҷик агролизинг ба деҳқонону хоҷагидорон пешниҳод карда мешавад муаррифӣ карда шуданд. иттилоъ дода шуд ки дар соли 2024 аксари хоҷагиҳои деҳқонии кишвар бо дастгирии корхонаи мазкур бо техникаҳои насли нави соҳавӣ дастрасӣ пайдо карда дар ин замина натиҷаҳо низ самароваранд. корхонаи мо бо ҷумҳуриҳои чин, россия, беларусия, эрон, туркия ва дигар ҷумҳуриҳо шаҳрномаҳо баста оиди ворид намудани техникаҳои нави муосир корҳоро иҷро карда истодааст. инчунин бо супориши пешвои миллат корхонаи мо бо корхонаҳои ватанӣ ки дар ҷумҳурӣ кор ва фаъолият намуда истодаанд, аз он ҷумла корхонаи воҳиди давлатӣ ҷамъияти саҳмии шакли кушодаи агротехсервис, тоҷирон, новселмаш, сомон клуб таҷҳизот ва дигар корхонаҳо аз барои нав ихтироъ намудани таҷҳизотҳои замонавӣ ҳамкорӣ намуда аз онҳо харидорӣ намуда ба тариқи иҷора бо пешниҳод менамоянд. дар қисмати тантанавии иди меҳргон, иди себу ангур, фестивали замбурпарварон, намоишфурӯши асал, фестивали оши палов ва намоишфурӯши шоливу биринҷ муовини сарвазири мамлакат сулаймон зиёзода баромад карда ба аҳли заҳмати кишвар ки дар амалисозии ҳадафҳои ҳукумати кишвар дар самти таъмини бозори дохила бо маҳсулоти хушсифат нақши арзанда доранд изҳори миннатдорӣ намуданд. гуфта шуд ки иди меҳргон дар қатори идҳои дигари миллӣ аз ҷумла ҷашни саддаву наврӯз ва тиргон таърихи чандин ҳазор сола дошта эҳё ва ҳифзи он вазифаи ҳар яки мо ба ҳисоб меравад. дар ҳамин ҷо дар вазъияти тантанавӣ ба хоҷагиҳои пешқадам, ҳунармандон ва чирадастони моҳири кишвар тӯҳфаву сипосномаҳои дастандаркорон тақдим гардид. барномаи фарҳангӣ ба иди меҳргон шукӯҳи дигар бахшид.